дар замони соҳиб истиқлолии мамлакат муносибати ҳасана ва ҳамгироии Федератсияи иттифоқҳои касабии мустақили Тоҷикистон бо иттифоқҳои касабии аксар давлатҳои олам ба таври назаррас густариш ёфта, дар ин замина ҳамкориҳо дар бахшҳои гуногун дар сатҳи баланд ба роҳ монда мешавад. Аз санаи 29 сентябр то 3 октябр дар шаҳри Гулистон ҷаласаи навбатии Конфедератсияи байналхалқии иттифоқҳои касаба дар соҳаи энергетика ташкил ва баргузор карда шуд. Дар ҷараёни ҳамоиш баробари Ҷумҳурии Тоҷикистон намояндагони иттифоқҳои касаба аз ҷумҳуриҳои Беларус, Қазоқистон, Қирғизистон, Ӯзбекистон ва Федератсияи Россия ширкат варзиданд. Конфедератсияи байналхалқии иттифоқҳои касаба дар соҳаи энергетика ин созмони ҷамъиятиест, ки барои ҳифзи ҳуқуқ ва манфиатҳои кормандони соҳаи энергетика таъсис дода шудааст. Дар рафти ҷаласа раиси Конфедератсияи байналхалқии иттифоқҳои касаба дар соҳаи энергетика, роҳбарият ва кормандони Кумитаи ҷумҳуриявии иттифоқи касабаии кормандони энергетикаи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва кормандони масъулии иттифоқҳои касабии вилояти Суғд иштирок ва суханронӣ намуданд. Зимнан таъкид гардид, ки Конфедератсияи болозикр муттаҳидкунандии кору фаъолияти зерсохторҳо ва кишварҳо ба ҳисоб меравад. Чихела мушоҳидаҳо нишон медиҳад, давоми солҳои охир рушди бахши энергетика таъмин гардида, нерӯгоҳҳои барқӣ ба истифода дода мешавад. Дар ин раванд Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷойи намоёнро соҳиб гардида, маҳз дар натиҷаи талошу заҳматҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба рушди соҳа ва расидан ба истиқлолияти энергетикӣ таваҷҷӯҳи зарурӣ равона мегардад. Дар ин раванд баробари бунёди нерӯгоҳҳои хурду бузург, таҷдиду навсозии нерӯгоҳи барқии мавҷуда ба роҳ монда шудааст. Дар рафти ҷаласа роҳу усулҳои ҷоннок намудани фаъолияти иттифоқҳои касаба, менеҷерсозии он, рушди минбаъдии фаъолияти иттифоқҳои касаба бо аҳамияти бештар додан ба музокироти дастаҷамъӣ ва хизматрасониҳо ба аъзоёни иттифоқи касаба, омодасозии кормандони иттифоқҳои касаба бо нигоҳи нав, баррасии суолҳои иҷтимоӣ ва ғайра мавриди баррасӣ қарор гирифт. Мы рассматриваем актуальные проблемы профсоюзной работы, профсоюзной жизни и стараемся коллективно выработать пути их совершенствования. Думаю, что сегодняшняя встреча является вкладом в укрепление братства и солидарности профсоюзов стран СНГ в нашу работу в будущем. ин ҷаласа ҳамчунин майдони мубодилаи таҷриба, таҳкими ҳамкорӣ ва баррасии мушкилот ва дурнамои рушди соҳа дар арсаи минтақавӣ арзёбӣ гардид. ҷаласаи мазкур бо мақсади ташаккули як платформаи ҳамкорӣ байни иттифоқҳои касабии энергетикӣ дар кишварҳои гуногун, муколама ва ҳамоҳангсозии сиёсати меҳнатӣ ва техникӣ, инчунин таҳкими ҳамбастагии касбӣ дар соҳаҳои энергетика баргузор гардид. дар рафти ҷаласа байни Кумитаи ҷумҳуриявии иттифоқи касабии кормандони энергетикаи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва иттифоқи касабии Беларус оид با کارمندان ساحه انرژتیکا، گاز و صنعت سوزشواری سازشنامه همکاری برای فعالیت اتفاقهای کسبه به امضا رسید. و در جلسه مذکور بین کمیته جمهوری اتفاق کسبه کارمندان انرژتیکای تویستان و کمیته اتفاق کسبه انرژتیکای جمهوری بلاروس سازشنامه همکاری برای فعالیت اتفاقهای کسبه به امضا رسید. مقصد اساسی به امضا رسانیدن سازشنامه مذکور این مناسبت‌های طرفین در بین اتفاقهای کسبه تاجیکستان و بلاروس در ساحه انرژتیکا به شمار می‌رود. Данное двухстороннее сотрудничество позволит не только взаимодействовать по всем направлениям профсоюзной работы двух стран, но также позволит делегациям из Республики Таджикистан проходить обучение в нашем международном университете МИЦО, который находится под эгидой Федерации профсоюзов Беларуси, а также проходить оздоровление в наших профсоюзных санаториях Федерации профсоюзов Беларуси. Я очень рад, что мы долго шли к этому заключению, и наконец сегодня состоялся подписание данного соглашения. اجرای قراردادها و توصیه‌های قبول گردیده می‌تواند سطح حمایت حقوق کارمندان ساحه، شرایط کار و استفاده تکنولوژی‌های نو را در همه کشورها بهتر گرداند.